салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясеё ёрупун, Фарзона эмнида. Рӯзатон ба хайру шодӣ бошад дӯстону подписчикон. 5 май дар Корея рӯзи кӯдакон аст. Чӣ гунае ки дар мо тоҷикон 1 июн рӯзи кӯдако аст. Дар садик бошад 3 рӯз пайи ҳам кӯдако ба ид карданд. Бозиҳои махсуси кӯдакона. Инчунин ба кӯдакон иҷоза дода шуд ки либосҳои дилхоҳ пӯшида биёянд дар ин тӯли 3 рӯз ки ид доранд, шодӣ кунанд, хурсандӣ кунанд, бозӣ кунанд. Барои он ки дар садик кӯдакон либосҳои махсус мепӯшанд. Чӣ хел? Рӯзҳои душанбе, чоршанбе, ҷумъа либоси варзишӣ мепӯшанд. Ана ҳамин гуна либос ва рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе бошад, ана ҳамин гуна либосро ба бар мекунанд. Куртаи сафед аст, костюм аст, баъдан ана ҳамин гуна брюк. Ҳама кӯдакон як намуд либос мепӯшанд. Ин танҳо дар дохили садик аст. Дар мактаб низ либосашон ягона аст. Танҳо дар донишгоҳ либос озод аст. Чӣ гунае ки мехоҳанд мепӯшанд. Дар садик бошад, яъне ки равияи боло садик ва дар мактабҳо либос бошад ягона аст. Инчунин сумкаҳояшон низ як аст. На танҳо дар ин садики равияи боло, инчунин садикҳое ки равияи поён ҳастанд, яъне ки кӯдаконе ки аз 3 моҳа ба садик медиҳанд кӯдаконро, сумкаҳои онҳо як аст. Садикони равияи боло, инчунин мактабҳо ҳамаашон сумкаҳояшон як аст. Чӣ хеле ки қайд кардам, танҳо дар донишгоҳ вақте ки дохил мешаванд, ана ҳамин донишҷӯён либос озод, сумка озод, ҳама чиз озод аст. Танҳо барои донишҷӯён. Дар Корея кӯдаконро бениҳоят ҳурмат мекунанд. Қадри кӯдаконро бисёр боло медонанд. Ҳатто дар метро ё автобус вақте ки кӯдак медарояд, калонсол хеста ҷой медиҳад ба кӯдак. Фарқе надорад автобус аст ё ин ки метро аст. Ба фикри шахсии ман аз ҳад зиёд аст ин таври ҳурмат. Баръакс бояд кӯдакон калонсолон ба ҷо тиҳанд. Ин фикри шахсии ман аст. Ва дар Корея бошад баръакс аст. Калонсолон ба кӯдакон ҷой медиҳанд. Ба ҳамон кӯдаконе ки масалан 2 сола, 3 сола, 4 сола, 5 сола ана ҳамин сину соли кӯдакода ҷо метиҳанд. Рӯзи 5 май истироҳат буд, рӯзи кӯдако. Мо низ кӯдакоя гирифта бо дадаш рафтем тамошо. Чӣ хеле ки қайд кардам, 3 рӯз дар садик кӯдако ба ид карданд. Як рӯзаш ана ҳамин гуна бозиҳо гузарониданд, ана ҳамин гуна либосҳо пӯшида. Дуюм рӯзаш бошад, ана ҳамин гуна пикник карданд. Тарзи истифода бурдани палаткаро ба кӯдакон нишон доданд, ана ҳамин гуна. Ва ин сеюм рӯзаш бошад, ана ҳамин тавр идашонро ҷашн гирифтанд. Ва рӯзи 5 май рӯзи махсуси кӯдакон буд. Аз ҳамин сабаб ман аз корхона истироҳат будам, шавҳарам низ истироҳат буд ва мо нақша кашидем ки ба дигар шаҳр равем. Кӯдакони мо беҳад ана ҳамин динозаврро нағз мебинанд. Хостем ки ба боғи динозавр барем. Дар як шаҳр ёфтем ки аз шаҳри мо камакак дуртар аст, боғи динозавр Калон. Хостем кӯдакоро ба ҳамун ҷо барем, лекин некбахҷон бошад як бора хост ки мо ба боғи ҳайвонот равем ҳамон рӯз. Ҷое ки тез мо кӯдаконро мебарем боғи ҳайвонот. Баъдан рӯзи кӯдако ки буд, хоҳиши некбахҷонро рад кардан натавонистем. Роҳ гирифтем ба сӯи боғи ҳайвонот. Имрӯз ки рӯзи кӯдакон аст, мардума бинед чӣ қадар бисёр аст. Мардуми Корея оиларо сарчашмаи ҳаёт медонанд, ҳамчун гавҳараки чашм эҳтиёт мекунанд, вақти худро бо оилаи худ хеле зиёд мегузаронанд. Аз ҳамин сабаб рӯзи кӯдакон ки буд, хеле мардум бисёр аст, яъне бо оилаю бо кӯдаконашон. Мегӯй ки замин кафидасту мардум ҳамин одам буромадааст. Бинед чӣ қадар бисёр аст. Аслан мо вақте ки рӯзои шанбе, якшанбе, рӯзои истироҳат ба ҳамин боғи ҳайвонот биёем, мардум кам аст ва имрӯз бошад хеле зиёд аст. дӯстони азиз, 1-2 саволҳои махсусатонда ҷавоб метиҳам. Як нафар нависан оиди барномаи Кета. Чуноне ки дар барномаҳои гузашта ман ба шумо барнома махсус карда нишон дода будам, ана ҳамон оиди Кета сайташро низ дар ана ҳамон барнома гузошта будам. ва баъди он бисёриҳо савол дода буданд ки мардумон омада истода ҳастанд тариқи ана ҳамин барномаи Кета. якчанд шиносҳо омаданд тариқи ана ҳамин барномаи Кета ба Корея, яъне ворид шуданд ва
барои пур кардани анкета яъне регистратсия кардан дар ана ҳамин барномаи кета хоҳиш карданд ки ба онҳо тарзи пур карданро ман нишон диҳам. дӯстони азиз, дар барномаи гузашта ман сайташро гузоштам ва ба шумо фаҳмондам ки ана ҳамин сайти барномаи кета аст. Шумо даромада худатон пур кунед ва аз сабабе ки якчанд нафарон натавонистанд ана ҳамин барнома ба анкета пур кунанд яъне регистратсия кунанд, танҳо барои ана ҳамонҳое ки натавонистанд камакак бошад мухтасар маълумот медиҳам ҷойҳои махсусашро. Дигарашро худатон пур кунед, чунки мушкил нест, осон аст. ин танҳо барои нафароне ки камакак мушкилӣ кашидан барои пур кардан. хуб, мефаҳмонам, бо диққат бошед. Сараввал ана ҳамин приложенияи кетаро дар телефон скачат мекунем, албатта ки тариқи Play Market. баъдан вақте ки медароед чизе ки талаб кардааст ана ҳамонро бояд шумо шак за шак пур кунед. дар он ҷо 5 лист ҳаст, бояд шумо листҳоро пур кунед. фаромӯш карда шаҳрванди Тоҷикистон гуфта пур накунед, чунки шумо тариқи шаҳрванди Русия меоед ба муддати 2 моҳ бевиза. барои ҳамин фаромӯш накунед. ҳангоми пур кардан албатта ки саросима нашавед, оҳиста, ҳушёр, хушрӯ пур кунед, чунки як маротиба агар хато кунед баъдан дуюм, сеюм маротиба пур кардану равон кардан мушкил мешавад. барои ҳамин бо диққат хушрӯ хато накарда пур кунед. ва инчунин дар он ҷо расми паспортатонро мепурсанду расми худатонро. чӣ размере ки ана ҳамон ҷо гузошта шудааст, талаб кардааст, шумо бояд расматонро ба ана ҳамон размер шумо бояд мувофиқа карда расм гузоред. на калон бошад, на майда. дӯстони азиз, дар вақти пур кардан ҳамаашро ҳақиқат, яъне ҳақиқат чизе ки ҳаст ана ҳамонро пур кунед, факт. чунки вақте ки шумо агар ягон чизро хато пур кардед ва ё ки шумо ба савол метиҳанд ки шумо ба Корея омадагӣ ҳастед ё не, ё ба кадом шаҳрҳо рафтагӣ ҳастед, агар ҳаминро шумо хато пур кунед, на ин ки ин дигар саволҳоро низ агар хато пур кунед, вақте ки шумо дохили Корея мешавед, дар таможня мезананд, ҳамаш мебарояд. барои ҳамин барои як чиз шуда шумо иқадар меҳнати кардагин, меҳнатотон барбод наравад. чизе ки ҳаст ҳақиқат, факт ба факт нависта гузоред. инчунин вақте ки шумо ана ҳамон анкетаро пур мекунед, баъдан дар он ҷо бояд шумо маблағ супоред. 10,000 вони корейский ба доллар $7.88, қариб $8 аст. хулас $8 шумо дар вақти регистратсия бояд ана ҳамин пулро супоред. ва боз як чизи дигарро қайд кунам, ана ҳамон шахсоне ки ман медонам омадан, яъне шиносоямон, онҳо ба ман хабар доданд ки вақти пулро супоридан ба картаи расистки расход кардан намешавад. намедонам сабабаш чӣ бошад, айни ҳол намешавад. ва агар картаи тоҷикӣ бошад, аз они Тоҷикистон, яъне виза карт, мастер карт, ана ҳамино қатъи метавонед ки шумо расход кунед. баъдан дӯстони азиз, вақте ки шумо дархост равон мекунед, вақте ки дархости шуморо қабул кардан, иҷоза додан, яъне даброки додан, баъдан шумо ҳамон лаҳза билет мегиред, албатта ки туда обратни билет мегиред. сипас букинг, шумо гостиницаро бронировать бояд кунед. албатта ҳатман, барои он ки як ду шиносе ки омада буданд, ана ҳамин гостиницаро бронировать накарданд ва аз ҳамон таможни онҳоро гардониданд. заҳматҳояшон барбод рафт. як чизи дигарро бояд ба шумо хотиррасон кунам дӯстони азиз. вақте ки шумо билетро мегиред, бояд копияш дар дастатон бошад. инчунин вақте ки гостиницаро бронировать мекунед, копияш бояд дар дасти шумо бошад тайёра. ва боз як чизи дигар, тест, яъне справка аз COVID-19. бояд шумо справкаашро дошта бошед ва ба муддати 72 соат бояд бошад. дӯстони азиз, ана ҳамин чизҳое ки ман ба шумо гуфтам, албатта ки дар регистратсия кардан ба шумо лозим аст. барои ҳамин бо диққат гӯш кунед. чизе ки гуфтам, ана ҳамон чизҳоро истифода баред. инчунин брон кардани гостиница барои дар карантин нишастан ба шумо кӯмак мекунад. танҳо барои як нафар гостиницаро брон кунед, чунки карантин оё мегузоранд шуморо ё не, чунки 70-80% одамоне ки омада истодан ба онҳо карантин назадан, яъне ки ба онҳо карантин надодан. бовар кунед, мушкил нест, осон аст, ягон мушкилӣ надорад. дӯстони азиз, нафароне ки забонро медонанд, барои онҳо умуман ягон ҷои мушкилӣ надорад. на танҳо нафароне ки забонро медонанд. инчунин ҳамаи мо ҳозир дар ҳамин телефон ҳастем, шабу рӯз куҷое ки меравем дар дастамон телефон, ҳамаи ҳамон функсияҳоашро медонем.
нахуд ки як программаро пур карда натавонем, метавонем. албатта ки осон аст. хуб ман вақт надорам, вақти холӣ надорам, аз ҳамин сабаб наметавонам. вагарна ҳаматонро дар ҳамин сайти кета, яъне ки дар ҳамин барнома регистратсия мекардам. мутаассифона вақтам маҳдуд аст, наметавонам. ман ғайр аз ин ютуб ман кор дорам, кори шахсӣ дорам, аз қафои кори худ ҳастам, хеле банд ҳастам. барои ҳамин мутаассифона наметавонам. ҳамин қадар кӯшиш кардам ки ана ҳамин тарзи пур карданро ба шумо фаҳмонам, барои он ки бисёриҳо хоҳиш кардан дар инстаграм, дар ватсап, дар ана ҳамон зери видеоҳо, яъне дар комментария навистан хоҳиш кардан. аз ҳамин сабаб ман ба шумо боз камакак муфассалтар тарзи пур карданашонро нишон додам. ва нафароне ки агар аз уҳдаи пур кардан набароянд, яъне регистратсия кардан натавонанд, як одам ҳаст, ман хоҳиш мекунам аз он кас, барои он ки ба бисёриҳо регистратсия карданро дар сайти кета кӯмак кардааст. танҳо нафароне ки наметавонанд, яъне забонро умуман намедонанд, наметавонанд, танҳо барои онҳо хоҳиш мекунам барои шумо регистратсия карданро дар сайти кета кӯмак кунад. дӯстони азиз, боз як бор дигар мегӯям, танҳо ана ҳамон нафароне ки наметавонам пур карда, ман барои онҳо ба ана ҳамин инсон ман мегӯям, хоҳиш мекунам ки ба шумо регистратсия карданро кӯмак кунад. ман саҳифаи инстаграмашро дар зери комментария мегузорам, яъне закрипид мекунам. як бори дигар мегӯям дӯстони азиз, ана ҳамонҳое ки ниёз доранд, яъне пур кардан наметавонанд, маҷбур ҳастанд, ана ҳамонҳо нависед бе ягон гапи зиёдӣ, бе ягон сухани зиёдӣ, танҳо барои регистратсия кардан нависед, ба шумо кӯмак мекунад, яъне шуморо регистратсия мекунад. ин одам ҳам бисёр банд ҳаст, корҳояш зиёд аст, лекин ман хоҳиш мекунам, умедворам ки хоҳиши маро рад намекунад. аз ҳамин сабаб танҳо нафароне ки ниёз доранд, маҷбур ҳастанд, наметавонанд пур кардан, ана ҳамонҳо нависед. албатта ки ҳаққи пур карданашро мегирад. шумо худатон бо он кас гап мезанед, ба шумо мефаҳмонад. ва нафароне ки ба воситаи худашон регистратсия мекунанд, дар ана ҳамин сайт анкета пур мекунанд, хеле хушҳол ҳастам. беҳтарин бояд ҳар як шахс худаш кӯшиш кунад, на ин ки ба дигарон муҳтоҷ бошад. бояд худаш кӯшиш кунад, кобад ёбад, заҳмат кашад, худашро бояд ба ана ҳамин роҳи рост кашонаду барорад. албатта ки нафаре ки заҳмат мекашад, иншоалло ки оянда роҳаташро мебинад. дӯстони азиз, дар ин роҳ ба шумо бурдбориҳоро таманно дорам. хушрӯ, ҳушёр, хато накарда пур кунед. дуо мекунам ки дархости ҳар яке шуморо қабул кунанд ва умедворам ки шумо иншоалло ки бо умеди зиёд дархост карда ба Корея ворид мешавед. ва боз як чиз дигарро қайд кунам, дӯстони азиз, бисёриҳо навистагӣ буданд ки мо дархост равон кардем, лекин дархости моро қабул накардан. сабаб чӣ бошад? ман дар ин маврид, дар ин ҳолат ба шумо ҳеҷ чиз гуфтан наметавонам, чунки дархости бисёриҳоро қабул намекунанд, рад мекунанд, яъне отказ мекунанд. ин акун кори худашон, ин аз тақдири ҳар яки ана ҳамин инсонҳо вобаста аст. дар насиб ки бошад, худо ки нақша каштагӣ бошад, мебиёем. агар ки каштагӣ набошад, на, барои ҳамин ҳеҷ гоҳ роҳ афтода нашавед. умед ба некӣ кунед, дуо кунед, то ки дархости шуморо қабул кунанду ба орзуҳоятон раседу ба ин шаҳри афсонавӣ ворид шавед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. ёробун, то ман наё, аньян.